ассалому алейкум дӯстони азиз. созе назен саломати хубай каленин омадагием духтаро 112 микрорайон назди ошхонаи Райҳон анами нуқтаи савдо. ҳозир аз наздик ворид мегардам, аз наздик ма шумода нишон метам чӣ доран. бе ҳадам буракҳои навинка овардаган боварӣ дорам ки маҳқултон мегарда. нигоҳ кунед ин магазин нав кушодаши хостум аввал омада шумода навор гирифта борои фасон шона шумода нишонитим. нигоҳ кунед ҳамаш моли туркиву дубайай. духтаро бинен чӣ хушрӯ беҳад молакои хушрӯ ино корвонда будан наҳози магазини нав кушодагиан дар калелин биёен аз наздик борошона бинен эксклюзивни куртои фасони дубаю туркияра аз ин нуқтаи савдо метонен пайдо кунен. инчунин пойафзолу анам хел сумучкаву ҳама чӣ доран охи бинен охи ҳера бинен интихоб чихе зиёдай. ҳозир ҷудогона ҳамаша шумода бо навор гирифта ҳатман нишон метим боварӣ дору маҳқултон мешава. духтаракҳои хушрӯ куртои фасони дубай гирифтанӣ бошен ҳатман арӯс биёен. анами мағозаи наве ки кушода шудагиай дар калелин марҳамат назди ошхонаи Райҳон даян ира бинен охи чихо хушрӯ оригиналошан духтаро нигоҳ кунед. диден ҳамаш брендои оригинали дубайай ҳаминора 1400-1500 мефурӯхтанд. ҳозир дар арӯс инора шумо 1000 сум 1100 сомонӣ метонед харидорӣ кунед. як бора қафошам нишонитен ҳамаи цветош ҳаст. ина қафоша бинен иша диден моделиш хелеай ина дига цветошам ҳаст. хулоса бинависен шона дар равакак шумода доставка мекунанд. беҳад интихоб зиёдай акция калон рафтестай ина чизе мегирен 10% бо арзон мешада. мана нигоҳ кунед ина инора чанд кардаен оригиналошунай духтаро як бор биёен бо муқоиса куненда ина 900 сомон 800 сомон будан ё ҳозир 700 сомон шудагиан духтаро нигоҳ кунед и оригинал шай медонен ай пеш як борак биёенда ино ҳамаш борои анаму сифатҳои баланди брендовиай ки метонен аз анами нуқтаи савдо харидорӣ кунен. ира бинен охи чихо хушрӯ 700 сомон кардагиан духтаракҳо материалш умумӣ фарқ мекунад тамоман дигарай беҳад хушрӯай. духтаро куртоҳои рима бинетира хитон медонен ки чанд сумай то 1500 мефурӯшанд. ина биёен як магазини нав кушода шудагиай нигоҳ кунен тоза бори оригинал нархошон 900 сомон. ина рима бинети чанд модел дора 900 сомонӣ беҳад хушрӯай моделош аз дигар намудошам нишонтон метиҳам. магазини нав дар каленин кушода шудагиай назди ошхонаи Райҳон бо номи арӯс. номи магазин арӯсай. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. доставка доранд. ина бори оригинал гирифтанӣ бошед ҳатман нами нуқтаи савдо як борак биёенда ҳам қабуракҳои хушрӯи эксклюзив доранд духтаро ира бинен ҳар ҷода нестай нами модело леки нуқтаи савдо да ҳаста. ира бинен охи чихе хушрӯчаян мана марҳамат ё чандиян ё 1100 сомона ина ино глорияян духтаро 1100 сомона. глорияра тамошобино агар ки донен 1500 леки озиҷада нархошона 1100 сомон кардагиан. двойкошам ҳастай бренди глорияра ё чандиян двойкора 1000 сомонӣ метиҳан ҳозир 1000 сомон шудана. рақамашона мемонам дар рӯи экран. марамат метавонен муроҷиат кунен. корвонда будан духтаро навор гирифта будам шумо медонен дига магазинда будан. ҳозир ина магазини калон кушодагиан биёен бор бо бисёртар шудагиай аксио зиёдтар шудагиай омада аз наздик тамошо кунен. ва духтаро ёра бинен брендови куртои фасони глория нигоҳ кунен чихо хушрӯчаан необычнян ҳамаш эксклюзивай. баъд ино ай мода намеран и вайша биненда кори дастиша бинен чихо хушрӯчаай. нархошон чанда инора $300 $250 $280 нархошон. ина марҳамат дар ҳақиқат ҳам бори дубай анами модел анами бренд фарқи кунанда як бурак биён. духтаракҳое ки аз ин модел гирифтагиан аз ин бренд хичон медонанд ки чихе бренди бақувватай чихе буракҳои хушрӯви эксклюзив дора. ина марҳамат намино ҳамаш кори дастиай бархаташ тамоман фарқ мекунад дига хелай хушрӯ марҳамат ина дар кор тамоша $250 $280 $300 ҳама хелай нархошон
رقمشون هست در روی اکران دخترها. کرتای فسانی بوی گرفتنی باشن حتما نویسنشون دستافکتون میکنن. یا که بیاین کالینین نزدی آشخونه ریحان اینا سر راه داین. این مگزین نوک شده شتگی مگزینی عروس نامی مگزین با آسانی پیدا میکنن. اینا بینن انتخاب چه زیاده دوی کو کرتو همه چی دارن. همش باری ترکیه و باری دبی دخترها. باور دارم از نزدیک اومدن میبینن خودتون میفهمین. اینا بینن اخی چه خوش رو جدا با سومچکو هستای برای عروسو کلاچوی فسون هستای پویافزولوی خوش رو هستای من تورецکی بینن عجایبات. тамошобинони азиз як нуқтаи савдо омадагим хостум шумо данам хел сумучкои боӣ нишон тиҳем ҳамаш бори дубайая мана нигоҳ кунен кори дастияи беҳад хушрӯ нархошон ина арусако ай 450 сомон сар мешава нархошон ин фасониша бинен охе то 2000 то 2000 ҳози нишон метим ира бинен чихе фасон мана ҳамаш хушрӯ ҳамаш эксклюзив духтаро бинависен бо суратша мепартоян кассе доставка мехоҳа даррава как шумода доставка мекунанд ира бинен чихе хушрӯ ира бинен охи духтаро дар ҳақиқат ҳам фасон будай на касое ки ҳам хеле чизои необычни мекуван фасон ки ҳеҷ ки надошта боша ҳатман инами нуқтаи савдо биёен калинин 112 маҳалла марҳамат ина 112 микрорайон духтаро назди ошхонаи райҳон даян магазин арус ном дора ина сумучкора диден инам қисми болоям ҳам хеле ҳамаш кори дастӣ рафтагиай ира бинен чӣ хушрӯай агар наворда хушрӯнай деста бошен духтарако бинависен суратоша мепартоян уна уҷада як қиматиёш баъд фирминиё ҳастай брендовиё ҳаст ҳози ма аз дохил нишонтон метиҳем да аз наздик шумо як борак тамошо кунен марамат ягон ҷода ҳамин моделон набуд лекин нуқтаи савдода будай диден ва ёра бинен калонан чихо хушро ҳамияи 2000аш косметичка мекунен чӣ мекунен бинен чихо хушро 10% скидкаи бо арзон мешавад духтаро баъд инҷода бо инаи моделоям ҳастай беҳад хушрӯ ино кожои оригиналан ина касседа даркурай ва ёра бинен духтарои қа хушрӯ мана марҳамат дар кортон боша рақамашон ҳаст дар рӯи экран марҳамат муроҷиат кунен доставкатон мекунанд ё ки биёен хубтарш ки биёен аз наздик борои ёра бибинен духтаро бовар кунен маъқултон мешава дар хотир дошта бошен духтаро ами куртора турецкиёша ма шумода навор гирифта будам ина марҳамат модели дубайш омадай бренди амира ҳам хушрӯайра бинен охи бархтои тоза бои фасон ино 1800 сомонай ҳозине ки акция рафтестай 1600 сомонӣ кардагиян марҳамат духтарако инами нуқтаи савдо биёен киртаи оригинал дар кортон боша киртае ки мисол бархте ки ҳар ҷода нестай ҳатман эксклюзив дар кортон боша ҳамин нуқтаи савдо биёен лучоб даян ин магазин навк шудаши духтаро лучоб даян назди ошхонаи райҳон сари раҳ даян арус номи анами мағоза арус ира бинен чихе хушрӯвай ҳамиам ҳами нархан киҷон ира бинен 1600 сомонӣ кардаган вай шабинен духтаро ҳамаш кори дастӣ рафтагай и ҳам бархаташ ҳам моделаш тамоман фарқ мекуна ин дастангитон чанд пулай ана ино 1700 сомон и киртои 2000 ҳози 1700 сомон меша и пушчая и пешай мана марҳамат лои замонати ҳамаш брендай хулас духтаро ира бинен инаи бархто чанд сман инаи бархтоям ҳамаш брендвай духтаро ина диден 1600 сомонӣ як борак биёен киртагир бошен духтаро марҳамат ё копия нестан ягон таш ҳамаш дубайай ҳамаш брендои машҳурай духтаро дубайам чанд вай дорако чанд бренд дора ина брендои машҳуруш анами нуқтаи савдодаяй омада ай пеш хоҳем пушен бинен хоҳен духтаро ина тамошо кунен мана маҳаллаи 112 майда лучоб даян духтаро назди ошхонаи райҳон сари раҳ даян номи мағоза арус дем тарафам ҳамаш 1600 1700 анам хе нархгузорӣ шудагиян бархат гирифтанӣ бошен як борак биёен тамошо кунен медонам ки бисёриё мехоҳанд ягон чизи эксклюзив гиранд ягон чизе гиранд ки дигарон надошта бошанд ҳамиҷа биёен духтаро
духтаракои хушрӯ, бренди Карина куртои новинка овардай металлик бинен чӣ хушрӯчанд. ҳоз дигар цветошам ҳамаша нишонтон метиҳам. Марамат куртои фасони необычне мекофтен. ҳатман мағозаи нав бо номи Арус нав шуда шудагай дар Калянин. биёин як буракҳои ёро тамошо кунен. акция рафтеста 1200 сомонӣ будан, ҳози акцияда 900 сомон кардаган. исна биненда духтаро чихе интихоб зиёдай. Марамат Калянин даян духтаро назди ошхонаи Райҳон ҳамёшам 900 сомон карден. ва ёра бинен кори дастӣ доран чихе хушрӯ. ина иша бинен пешиштай и моделиш боша остиноштай беҳад хушрӯ 900 сомон назди ошхонаи Райҳон даян духтаро сари раҳ дая ба осонӣ пайдошон мекунен. леки агар омада натонен нависен доставкатон мекунан. иҷодам қоинтихоб зиёдай духтаро куртои фасони эксклюзив дар кортон боша як бор агар намин нуқтаи савдо биёен жимпиракҳои хушрӯ боло пӯшо куртка чизе ки дар корайтона ина двойкачо ҳама чӣ доранд. пояфзол сумка хулас омада аз наздик тамошо кунен. интихоб хеле васеяй. боварӣ дорам ки хости дилтона аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунен. ба муносибати кушодашавии магазини нав тамошобино аксияи калон сар додаган. нигоҳ кунен ҳамаи анами намуд безрукавка курткаҳои туркиро арзон кардан. нархошон 800-900 ҳазор. даётон астай ино 1300 1400 ҳам доранд. лекин иҷада ҳози 800-900 ҳазор се нарх мондаган. нигоҳ кунен чихо хушрӯй. иҷа ҳам варианти баҳоронаш астай ҳам ғавстаракош аста. ина марамат биёен беҳад моделакҳои фасон дора беҳад хушрӯй сабукакан якта мегирен чанд сол мепӯшанд. духтаро бовар кунен ҳам удобния ҳам хушрӯй ҳам сабукай ҳам гарм мегира ҳам модния ҳози ҳама аз амино гирифтаистай. касе омада наметона нависен доставкатон мекунанд. марамат Калянин назди ошхонаи Райҳон мағозаи Арус нав кушодашдагаи духтаро як борак биненда чихе бор бисёр доранд. хушрӯй борошон духтаро ина марамат боракҳои фасонтон дар кор боша ҳатман як борак ҳамиҷа биёен. уна курткаҳои хушрӯ доранд, сумучкаҳо доранд, кирта доранд, болопӯш доранд, ҳама чи ҳастай. двойкачои необычни фасон доранд. мана иша ишда борошон хушрӯй, иша ишда хушрӯй. ҳамаш бори Туркияву Дубай. чӣ хеле гуфтам духтаро омада натонен бинависен худшон шумода даравакак доставка мекунанд. ва духтарако хабар дорен магазини нав кушодашдагаи Калянинда ҳози барои кушодашавишон аксия рафтестай. ина нигоҳ кунен ҳамаи ҳамино турецкиана болопӯшои туркӣ безрукавка куртка ҳамаи ҳаминора аксия сар додаган аз 700 сомон то 1100 сомон. иҷа курткаҳое будан ки 2000 ҳозир бошад ами аз 700 сомон то 1100 сомон ай нархошон. марҳамат беҳад сифатҳои хушрӯ доранд. ҳам куртка астай ҳам палто астай безрукавка астай ҳамаш да аксия рафтестай успед кунен биёен. марҳамат омада наметонен духтаро нависен расмоша мепартоян интихоб кунен даравакак доставкатон мекунанд. Калянин дай и магазини нав духтаро назди ошхонаи Райҳон сари раҳ даяй мағоза бо номи Арусая. марамат ира бинен чихе хушрӯчанд. ина минора 700 сомон кардиян духтаро ҳазорӣ мефурӯхтанд. ина ҳози 700 сомон шудагай. ин шанса аз даст надода духтаро. ҳатман барои хутон аз анами курткачояй палтояй ина ино питони тозаяй диден кожаи тозаяй. марамат бигирен духтаро пушаймон намешавен.